19300 савдо шуда ина буқа. Салом алейкум акай Зоир. Хайна мо ба ҳамин дастгири худат ака соҳиби документ шудем, мақсад права. Ин омадем яҷодан ҳамин ҷунбиде семина миқати кор кесим ака. Хай ништяк, алло баракат ака. Беҳолат накунам. Гап надорум ака, дунё охирата худо обод кунад иншаалло. Инам хеле акаҷон, ҳамин қизил дадасмона ҷунбидесем ака. Алло баракатат бита. Гапат надорум ака, зинда бошӣ, обод бошӣ. Assalomu alaykum hammaga. Mana ishga keldik, Zoir akani gruppasidan ish topib, ishni mana boshlab oldik. Zoir akaga kattakon rahmat. Aka салом алейкум. Mana akamo ham pravara получать кардем. Ин Санкт-Петербург получать кардем. Унҷа бачаҳои қирғиз қати маслиҳат кардем, мо ҳам ёда научени кесим. На ака хай кор кесим, унҷа майда майда шогирд. Хай иншолло ки нормально ака, ягон ҷои чиш нест. Бачаҳо метавонанд ки бигиранд правашона, ина кор кунанд. Хай бачаҳо да ойлукаш инам 100-150 та мегӯям, мо шуда получать мекунем ака. Бачаҳо нотарс метавонанд ки бигиранд. Ай Санкт-Петербург ман гирифтагим ба дастгирӣ ҳами худат. Ай Санкт-Петербург бачаҳои Санкт-Петербург бошанд, муроҷиат кунед. Акай Зиёдшода ина бирем. 19300 савдо шуда. Азади биқа чанд шид? 23,000. Бозор чанд шуд? Чанд? 20,000. 23,000 мегаша, 20,000 кадаиш бозор. 28 та мегаша, бозор 22, 23 кадаи. Азади ҳами гарданаша ҳис мекардӣ? Моли шведа. Шведа. Акай биқа чанд шид? 21 ҳафта бо савдо. 21,000 мегаша, бо савдо мешава. Ба қабли 19,000 шуда, 21,000 мегаша. Бобои ҷи биқа чанд шид? Эй Азад, биқа чанд шид? 19,000. Бозор чанд шуд? 16,000 шуда. На биқа бинед. Бозор 16,000 шуда, 19,000 мегаша. Биқа бинед. Аҷани биқа чанд шид? 17,000. Бозор чанд шуд? Бозор? 15,000. Бозор 15,000 шуда, 17,000 мегаша. 30,000 биқа имрӯза. 30,000. Нархаш 30,000 да. Дузона 100. 30,000 да. Бозор чанд шуд? Бозор чанд шуд? 22, 21, 22,000 шуда. 30,000 гуфта шуда. Ҳа, биқа шуда. Биқа чанд шид ака? 22,000. Чанд кес яниш бозор? Бозор чанд кес таша? 19,000 кадаша бозор. Давай, О. Давай, бародаро. Рӯзнома 1 соате. Рӯзнома 1 соате.